اعتراض прокуратураи вилояти Соғ нисбати 206 қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят оварда шудааст. Дар эътирозҳои мазкур 188 ё худ 90.2% оид ба вобаста ба қонунгузории замин, 3 адад оид ба қонунгузории меъморӣ ва шаҳрсозӣ, 2 адад оид ба бюджети моликият ошкор карда шудааст. Ин ҳолат дар натиҷаи санҷиши иҷрои қонунгузорӣ дар бораи мақомоти ҳокимияти давлатии маҳаллӣ ба миён омадааст. Дар ин бора субҳи имрӯз санаи 2 июн прокурори вилояти Соғ Фурқат Хоҷазода ҳангоми натиҷагирии фаъолияти 6 моҳи мақомот гузориш дод. Дар самти мазкур 58 ҷиноят вобаста ба тасарруф ва азони худкунӣ 6 миллион сомонӣ маблағҳои бюджетӣ ва ба бюджет алоқаманд ошкор карда парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Инчунин аз натиҷаи санҷишҳо 150 санадҳои эътиноӣ оварда 73 нафар ба ҷавобгарҳои интизомӣ, моддӣ, маъмурӣ кашида шуданд. баҳри таъмини талаботи кодекси тандурустӣ ва тавсияи ситоди ҷумҳуриявӣ дар самти пешгирии бемории суръятӣ аз ҷумла бемории суръятӣ COVID-19 чораҳо андешида аз натиҷаи санҷишҳо 77 санадҳои эътинои прокурорӣ бароварда 138 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ ва маъмурӣ кашида 14 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. прокуратураи вилояти Соғ давоми 6 моҳи охир 16788 адад қонунвайронкуниҳоро ошкор кардааст. Ин ҳолат дар натиҷаи гузарондани 956 санҷишҳои прокурорӣ ба қайд гирифта шудааст. баҳри бартараф намудани камбудиву қонуншиканиҳо ва барқарор намудани ҳуқуқу манфиатҳои давлат, ҷамъият, шахсони ҳуқуқӣ ва шаҳрвандон чораҳои гуногуни қонунӣ андешидааст. Прокурори вилояти Соғ Фурқат Хоҷазода дар ҷаласаи ҳайати мушовираи прокуратураи вилоят дар бораи фаъолияти мақомоти прокуратураи вилояти Соғ дар давраи 6-моҳаи 1 соли 2021 ба намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳисобот дод. Дар самти назорати умумӣ бо назардошти самтҳои афзалиятҷон ҳолати иҷрои қонунгузориҳо санҷида аз натиҷаи онҳо 1599 амр 862 пешниҳод бароварда 1025 эътирозҳо оварда 290 парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда 1362 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, 552 нафар ба ҷавобгарии моддӣ ва 3441 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда 81.7 миллион сомонӣ зарарҳои моддӣ барқарор карда шудааст. вобаста ба таъмини иҷрои қонунгузорӣ дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқи қонунвайронкуниҳо ошкор карда шуда барои бартараф намудани онҳо 259 санади эътиноӣ оварда 255 нафар ба ҷавобгариҳои интизомӣ ва маъмурӣ кашида 5 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти прокуратураи вилояти Соғ дар давраи ҳисоботии тафтишоти пешакии 544 адад парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати 644 нафарро ба охир расонида барои моҳиятан баррасӣ намудан ба судҳо фиристодааст. вобаста ба ин парвандаҳо дар давраи тафтишоти пешакӣ зарарҳои моддӣ ба миқдори 1 миллион 450 ҳазор сомонӣ барқарор карда шудааст. дар мурофиаи суди марҳилаи аввал ҳангоми баррасии 367 адад парвандаҳои гражданӣ аз ҷумла 10 парвандаҳо оиди барқарор намудан ба ҷойҳои корӣ, 35 адад оиди кӯчонидан аз манзилҳои истиқоматиро мавриди таҳлил қарор додааст. дар раванди санҷиши ҳолати иҷрои қонунгузориҳо дар бораи амнияти санитарӣ, эпидемиологӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон қонунвайронкуниҳои ҷиддӣ ошкор карда шуда баҳри бартараф кардани онҳо 112 санадҳои эътиноӣ оварда 1634 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ ва маъмурӣ кашида нисбати 74 нафар парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. вобаста ба қонунгузорӣ оид ба танзими асъор ва назорати асъор 94 ҳолати ба муомилоти ғайриқонунии асъор машғул шудани шаҳрвандон ошкор гардида нисбати 31 нафар парвандаҳои ҷиноятӣ ва нисбати 63 нафар парвандаҳои маъмурӣ оғоз карда шудааст. дар давоми 6 моҳ ба судҳои граждании шаҳру ноҳияҳо ҳамагӣ 89 адад аризаҳои даъвогӣ ба маблағи 283 миллион сомонӣ оварда шудааст ки аз ҳисоби он ва аризаҳои соли 2020 боқӣ монда ҳамагӣ 83 адад аризаҳои даъвогӣ ба маблағи 444 миллион сомонӣ баррасӣ гардидааст. 73 адади аризаҳо ба маблағи 383 миллион сомонӣ қонеъ гардонида 10 адади он бинобар ихтиёран барқарор гардидани зарар ба маблағи 611.4 ҳазор сомонӣ қатъ гардидааст. риояи иҷрои қонунгузорӣ оид ба ҳифзи меҳнат, техникаи бехатарӣ
ва пардохти музди меҳнат мунтазам санҷида ҳолатҳои вайрон кардани талаботи қонунгузории меҳнат аз тарафи роҳбарони корхонаву муассиса ва хоҷагиҳои кишоварзӣ ошкор карда шуданд. дар асоси 202 амр 35,1 миллион сомонӣ музди меҳнати кормандон пардохт карда шуда бошад ҳам ва 1 майи соли 2021 қарздории музди меҳнат 21,1 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар вилоят 26 ҳодисаи нохуш дар истеҳсолот ба қайд гирифта шуда дар натиҷа 14 нафар фавтида аст ва вобаста ба 10 ҳолат парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. прокурори вилояти суғд Фурқат Хоҷазода таъкид намуд, ки дар судҳои шаҳру ноҳияҳо ва суди вилояти суғд ҳангоми аз тарафи онҳо баррасӣ шудани 1463 адад парвандаи ҷиноятӣ нисбати 1691 нафар ба сифати суди марҳилаи аввал иштироки айбдоркунандагони давлатӣ таъмин карда шудааст. вобаста ба парвандаҳои ҷиноятӣ ҳамагӣ 31 эътирози кассатсионӣ ва 30 эътирози назоратӣ оварда шуда, аз онҳо мутобиқан 27 ва 28 ададӣ баррасӣ гардида, 25 адади дигар қонеъ гардонда шудааст. гузориши Мафнуншукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.